Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назин саломатиё хубай. Видеои дер интизор духтарако бисёриё итальянкора нигоҳ доштанд ки кай меброя видеош. Марамад ина гилои новинка 150 сомон беҳад гилои хушрӯмада и паплини итальянка духтаро шута мепӯшен ҳеч намешава. Беҳад материали хубай. Мана нигоҳ кунед чихе фасонаи гилакаш ҳамаш гилои новинкан бо чанд гилое ки тамом шуда буд аз ваям повторно омадагиай духтаро касе доставка дар курай марамад скриншот кунен партоен доставши ки мо занакай мебара аз пеш дастонда месипора. Хулас духтаро ина гили нави хушрӯви дигаш бинен чихе фасона ино киртада платьяда аҷоибот меброянд. Чанд нафарое ки аз ӯ видеои дигарим харидагӣ будана итальянка ҳозир видеои нава интизоранд ки гили новинка бо бигиранд барое ки беҳад материал маҳқулшон шид. иша бинен бо ев духтаракои азиз хоҳен агар ки рӯтон сафед шава бе доғи рӯ бе маршинка гладки ранги пластмаси фасон шава пас инами хоҳаракда бинависен шумора бо ширкати атомӣ шинос мекунад. корейская косметика яй беҳтарин маҳсулотҳо дорад духтаро чӣ барои маршинка чӣ барои доғи рӯ чӣ барои мисол афтидани мӯи сар инчунин ҳар хела биодобавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд. инчунин духтарако коргар дар кораидаи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. дар инҷа хариди беҳуда нестай. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар тоҷикистонам кушода мешава ширкат. барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай обучения беплай шумо аз звания намеафтен убале ки шумо мекунед духтарако аз убали шумо намесӯза. хулас ҳам ширкат беҳтаринай ҳам маҳсулоташ беҳтаринанд ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. марамад инами хоҳаракда бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегирен. чӣ тавре ки гуфтум хариди ҳармоҳа нестай хариди мисол маҷбурӣ нестай хариди дигару дигар нестай. барои авай дер накардан нависен духтарако боварӣ дорум маҳқултон стил леки духтаро аз ҳамаш ярулони омадагиай успет кунен кадомеш ки дар корайтона сразу скриншот карда партоен мо шумода равон кунем. инаи гили хушрӯвай ай пеш бо ино фасони бадан духтаро мана бинен чихе гулакои хушрӯ ҳамаш гилои евростил омадагиай ки боварӣ дорум шумода маҳқул мешава. мана бенигин гуфта будан удаф гуфта будам ки бенигинша видео мекунам баъд нигиндорша шумодам нишон метам видео карда лекин успети нигинзанӣ накарда ҳами бенигинша аллакай ҳама харид. идафаша бори нава якум бенигинша шумода нишон метам яке дар кортон боша ида бинен гили комбах гилакай хоҳен дар кортон боша бенигин дархост кунед. бисёриё нағз мебинанд ки ягон материали пӯшанд ки ҳеч ки надошта боша необычный боша пас анами намудора интихоб кунед беҳтарин интихобай. духтаро инаи гилша бобинен чиқа гили фасон иб ранги анаму турецки паплиноя диден гилаш мана беҳад хушрӯ гулошон нархшон нами ҳамаш 150 сомон як либосаш. мо фақат доставка дорем духтаро фақат доставка кати кор мекунем. духтаро гиле ки шумо интизор буден тамом шуда буд марҳамат духтарако повторно аз инам омад метавонен скриншот карда равон кунед беҳад гили хушрӯвай ман ҳамаш гилои фасонан ана гилчамайдаша бин коричневый исол мода шудагия ҳама чида коричневый гирифтестия марамад ина гилчамайдаи шоколадневый хоҳен аз инам равонтон мекунем. духтаро ай шумо ҳамин як скриншот карда равон кардан аз мо доставка намудан 2 та расветка дошта диден коричневый бадани хеле ранги чӣ гум ина фисташкови хулас гили фасон ана иҷада гили нав бисёрай ҳозир иёшам нишонтон метам. мана игл майдамон тамом шудагӣ буд омадай буд духтарако касе ки удафаш наёфта буд марҳамат скриншот карда равон кунен партоем баремтона доставка кунем. ана бад игла бинен духтарако иёра киртоҳош бо фасони бад меброя мана гили нави нав
хушруви бад мана и айпек да фасона ира киртоҳоша оз тайёр фурухтастиян ипек гуфта 500-600 сомон леке шумо ина материали тайёрша метонен хитон дархост кунен я 150 сомонда доставкатон кунем ира бинену хич фасонакай иш бо хушрува иқақ гули хушру духтарако ина аз дур нишонтиям ки бинен хушругиша мана ҳамаш гулои необычни ҳамаш фасон ҳамаш ба хотири шумо заказной омадагиай духтарако бо иша бинен мана марҳамат ишам аҷоибот гулошон зинда бисёриҳо ам хеле гули зиндара нағз мебинанд марҳамат инами модел анам хеле гул дора ана бадини гулча майдаи дига бисёриҳо гул майдара нағз мебинанд марҳамат варианти гули майда бисёр омадаи аҳамиятен чиқа гулои хушрӯ омадагиай хулас духтаракои азиз ман амира ози набор гирифтестам дарав мепартоям ки шумо бинену интихоб кунен ана баъд бо як гулеки бисёриҳо пурсидан кам мондагиай духтаро и ҳамин я 5 либос 4 либоси дига меброяд тамом инами гулай расчетотона гирен духтаро 4 ё 5 либоси дигаш мондагиай тамом дига ай ҳамаш ҳозирашда меёбен ҳамаш бори нав метонен ки дархост кунен баъд як гули воимаи дига духтаро анаи гулай ҳамин қадар рангуш фасонае пеш нигоҳ кунен киртадам фасони бад меброя ранги меган ку кирта худаш худча мехира анам хали меброя нигоҳ кунен беҳад гулаки хушрӯ мана инаи боша гулои туркӣ ина инора диден турецки гулан итальянкои тоза беҳад хушрӯай аз и ҳози мо я расветкаша нишон дода будем инам кам мондай духтаро 2 либос мондагиай ана ира бинен духтарако дута гули вои мак ду гули фасон мана и зарчай и анаи цветчай диден духтарако ина бигирен кадомиш маъқултон мешава скриншот карда мада партоен дастафшик бурда дастонда чия бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад хайр саломат бошед.